салом алейкум бародаро, салом ба ҳама подписчико. Бародар чӣ гуфтанем шумо да? Ана як кас савол дода комментария навист ки туда клиентое ки ғалтидагия ки мисол ранги ҳамон чизое ки дам ба дам меёран ранги ки саволи додагиан ки типа туда ток занада. Ака медони чӣ хелиш мара ғалтидагия? Мара фақат як чиз мара гуфти гапо мекиша. Ями вақте ями клиенту ина ягон чишуно соз мекунӣ ку ана баъд чӣ гапи хунук доран ки чӣ хели соз кардӣ ки 2 рӯз набуд ё чӣ хели соз кардӣ ки 1 моҳ набуд ё 1 моҳ ҳак буд як хелаш ҳам хелида як хелаш мебия мега ана ҳаме баётай ту соз кардагӣ намедонам ба кадом маъне мегӯянд ки ҳами ту соз кардагии соуса. Бародаро як чизда ман инора ягон тайма намебурорам. Инора мо заводам надорем ё тайма ягон чиз надора ки мо ҳами запчастои тефайлай запчастора мисол мо бурорем. Ино ҳама моли Хитоя бародаро. Инора производствои Хитоя. Барои хеле дай степен дай дараҷаи хеле хом нашавем. Айма чие? Айма чие? Ҳамон мисол як болта шодан наконечникара задам, часпондам. Инам қакора ма айҳедаш мебурам. Ва мисол хаяк опытум ай чи айрӯи чи опытум ки ҳамон наконечникара меҷиқам, симуро хушрӯ пайваст мекунам, ҳами чизо мисол культурне мекунам ки мисол мустаҳкам ҳар як додам мисол хизмат кунам. Ана то што нашуд запчаст ҳами тефайла тез-тез дым-ба-дым мемонен ё ин сезони гармиш дага варенӣ мекунен исоуса банка махкам мекунен исоуса инара об тез-тез меҷӯшонида ҳамин тефайлора дар назар дору барои ҳа даи дараҷаро хеле хитона хом нагирем. Ино моли мо нест. Терам ҳамун запчаста гиай бозор харав часпон тадам тез-тез дым-ба-дым бомон ҳам талхаш мекард. Ҳар як клиент ама мефаҳмонам ки бародар тез-тез дым-ба-дым намон. Бо виноват келиношуно мебурам ё виноват фалонора мебура ё гила мега хонагиҳои мо намешава чиза беззеби баъд истифода мебарам. Барои ҳамия виноват ягон тамонистем. Ну тез-тез дым-ба-дым хай мешаване ки запчастам уқа моли нестан. Просто оригинал биёран ай Хитой ки мисол ҳамин чизоро Хитой таъмин мекунанд качествои хуб хате биёран ана нархи хуб хате бихаранд. Баъд ана нигоҳ ки чӣ хизмат мекунад. Бародар ҳар як тахтон хеле хай короче ҳамияи ударда ҳамияи ки тошо мегаи чӣ хели соз кардӣ ҳами соз кардаги хитай 2 рӯз хизмат кард исоуса. Ин ҳамияи ҳамун ударе ки мада мисол мерасад. Хоб аллоҳ нигаҳбон бошад. Зинда бошед.